яке аз бемориҳои хатарноке ки ҷомеаи ҷаҳониро ба нигаронӣ овардааст саратон аст. ҳамасола садҳо нафар ба ин беморӣ гирифтор мешаванду риштаи ҷони баъзеҳоро аз дунё бармеканад. шунидани номи ин беморӣ тарснок аст ва шояд ҳамин тарс яке аз сабабҳои асосии хуруҷи он гардад. бо мақсади он ки одамон дар мубориза бо ин навъи беморӣ мустаҳкам бошанду ҳаросу стрессро аз ниҳод дур созанд ва дар пешгирии он камарбанданд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи пешгирӣ ва назорати бемориҳои саратонӣ дар кишварро барои солҳои 2025-2029 роҳандозӣ намуд. дар такя ба ин барнома табибонро зарур аст ки мардумро аз сабабҳои пайдоиш ва роҳҳои пешгирии беморӣ огоҳ намоянд. ба ҳамагон маълум аст ки саратон даҳҳо намуд мешавад ва ҳар кадоме табобату муолиҷаи махсуси худро дорад. мо тасмим гирифтем дар барномаи имрӯза атрофи бемории саратони рӯдаи росту ғафс суҳбат намуда аз табобат ва пешгирии он тамошобини азизро огоҳ намоем. дуруд ба ҳаводорони барномаҳои телевизиони илм ва табиат. дар нашри имрӯзаи барномаи теғи сино тасмим гирифтем атрофи пешгирии бемории саратон суҳбат намоем. албатта шунидани номи ин беморӣ як андоза тарс, ҳарос ва эҳсоси нороҳатиро дар ниҳод ба вуҷуд меорад, аммо ҳадафи таҳияи барнома он аст ки роҳҳои пешгирии беморӣ муайян карда шавад ва нишон дода шавад ки дар кадом ҳолат беморон метавонанд сари вақт табобат бигиранд, муолиҷа шаванд ва барои бемории худ яъне нуқта гузоранд. иттилооте ки мо аз баъзе сарчашмаҳо дастрас намудем маълум гардид ки бемории саратон ҳам табобат доштааст, яъне набояд аз он ҳаросид, набояд аз он тарсид, набояд ноумед шуд. албатта ба худи инсон вобаста аст ки чӣ гуна метавонад бо кадом навъи бемория набошад мубориза бубарад. мо умедворем ки аз суҳбате ки имрӯз бо табибони маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ анҷом медиҳем роҳеро барои пешгирӣ ва табобату муолиҷаи ин беморӣ нишон дода тавонанд. пайгири барномаҳои мо бошед. саратон на доду фарёд дораду на дарди ошкор. хомӯшона хуруҷ мекунад, баданро мехӯрад, зиндагиро талх мекунад, рӯҳу равонро хаста месозад. вале агар онро сари вақт дарк намоему аз буданаш бохабар шавем, наҷот имконпазир мегардад. ҳадаф аз пайгирии ин мавзӯъ ҳам даъват ба бедорист. саратон ҳамеша бо фоҷиа сар намешавад. он метавонад аз як дарди сода, хунравии ночиз ё тағйири нозуки ҳазм оғоз гардад, аммо паси ҳамин аломатҳои ночиз як таҳдиди бузург пинҳон аст. саратони рӯдаи рост ва рӯдаи ғафс бемориест ки ҳар сол ҷони садҳо нафарро дар ҷаҳон мерабояд. пас маълум мешавад ки инсон бо шунидани номи ин беморӣ набояд худро заиф эҳсос кунад, балки иродаи қавиро ба кор барад ва бо умеди расидан ба фардои дурахшон дар мубориза бошад. бемории саратон як навъ беморӣ ба ҳисоб меравад, яъне ки тағйирёбии инкишофёбии ҳуҷайраи дар дилхоҳ организм метавонад дар қисматҳои организм ба амал омада ва инкишофёбияш ҳар гуна нишонаҳои худро дорад. дар бадани одам ҳар узв вазифаи хоси худро иҷро мекунад. рӯдаи ғафс қисмати охирини системаи ҳазм аст ки партови хӯрокро шакл медиҳад ва берун мебарад. аммо гоҳе дар ҳамин роҳ як хатар падид меояд. ҳуҷайраҳои бадан саркаш мешаванд ки оғози бемории саратон аст. барои хуб муайян намудани беморӣ ва ташхиси дуруст гузоштан нахуст озмоишгоҳ ба дард мехӯрад. тамошобинони азиз, ҳоло мо дар озмоишгоҳи маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ қарор дорем ва ба он ҷо ворид мешавем то бубинем ки ин навъи бемориҳо чӣ гуна озмоиш карда мешаванд ва чӣ тавр навъҳои хушсифату бадсифати он муайян мегардад. ҳозир мо ба ҳуҷраи тайёр кардани ҳамин биомаводҳо ворид мешавем ва дар он ҷо мо ба шумо нишон медиҳем чӣ тавр тайёр карда мешавад барои ташхис гузаронидан. маромад. баъд аз тайёр кардани биомаводҳо мо бо ёрии ин дастгоҳ аз ҳар як биомавод бо миқдори 0.3 микрон ғафсӣ гирифта аз омос бофта гирифта ба
рӯи чунин шишаҳои гистологӣ мемонем ва аз ин шишаҳои гистологӣ дар давоми як шабона рӯзи дигар бо маводҳо дар гармхона меистанд, дар ҳолати 37 градус гарм меистанд. аз он бошад баъд аз рангкунӣ мо манихел мавод тайёр мекунем ва мо зери микроскоп метавонем ин бофтаро дида ташхиси худро муайян намоем ки омосҳое ки муайян аз рудаи ғафз гирифта шуд омоси хушсифат мебошад ё ки бадсифат мебошад. тақдири инсон гоҳе дар як қатра хун ё пораи гӯшт муайян мешавад. дар озмоишгоҳ на танҳо беморӣ таҳқиқ мешавад, балки ҷавоби як зиндагӣ ҷустуҷӯ мегардад. хусусан барои саратони рудаи росту ғафз ташхис бояд сари вақт сурат гирад. имрӯз тибби муосир имкониятҳои зиёде дорад. тестҳои хун, колоноскопия, тахассус бо рентгени махсус ва ҳатто биопсия ки ҳуҷайраро дар микроскоп таҳқиқ мекунад. баъд аз тайёр кардани биомаводҳо мо шишапрепаратро табиб озмоишгар метавонад зери микроскоп гузошта ташхиси беморро муайян намояд. инҷо як чизро қайд кардан лозим аст ки омосҳое ки гирифта мешавад барои ташхис метавонад бошад омоси намуди хушсифат ё он ки бадсифат. барои бемории саратони рудаи ғафз ва рост зиёдтар ба мо вомехӯрад бемориҳои хушсифат ба монанди полип, аденомаҳо ва бемориҳои бадсифат ҳам бошад. гуфтан лозим аст ки дар солҳои охир хело зиёд шуда истоданд ва намудҳои гуногуни худро доранд омосҳои бадсифат. зери микроскоп табиб баъд аз гузоштани ташхис муайян мекунад барои ояндаи табобати бемор. бисёре аз ин озмоишҳо бетаҳдид ва дастрасанд, аммо баъзе одамон намераванд. шояд метарсанд, шояд шарм медоранд ва ё шояд ба худ меандешанд ки ҳоло саломатиашон чандон бад нест ва ташхис зарурат надорад. вале саратон намепурсад ки дар зеҳни ту чӣ мегузарад. он мунтазир намемонад. хомӯшона ва бераҳмона кор мекунад. агар ташхис сари вақт сурат гирад, имкони табобат бештар мегардад. ҳар қадам ба сӯи озмоишгоҳ набардест муқобили беморӣ ва шӯлаест барои нигоҳдории умедҳо. дар озмоишгоҳ ҳама чиз ором ба назар мерасад. дастгоҳҳо бо оҳанги хомӯш кор мекунанд, аммо паси ин хомӯшӣ як силсила ҷустуҷӯҳои амиқ мегузарад. ҷустуҷӯи ҳуҷайраҳои шубҳанок ва пинҳон дар гӯшаҳои торики руда. полипҳои рудаи рост ва рудаи ғафз метавонанд ки дар марҳилаи худ аз бемории хушсифат ба муддати гузаштани муҳлатҳои зиёд метавонанд ба омоси бадсифат мубаддал ёбанд. дар ҳамаи ҳолатҳо намешавад, лекин ки дар ҳолати дер табобат накардан, муроҷиат накардан ба табибон метавонад аз марҳилаи хушсифат ба бемории саратон мубтало гардад. гуфтан лозим аст ки дар солҳои охир ин намуд бемориҳо хеле зиёд шуда истодааст ва барои муайян кардани ин намуди саратон, бадсифати саратон, мо дар шароити озмоишгоҳи худ метавонем ташхиси гистологӣ, ситологӣ, иммуногистохимиёвӣ ва ташхиси муосире ки мо ин сол дар хушбахтона ба роҳ мондем, ин ташхиси генетикӣ мебошад. ҳар гоҳ ки дар таҷҳизоти озмоишӣ табиб ба полип ё шупаи саратон бармехӯрад, қадами баъдӣ ҳатмӣ аст. буридани як пораи майдаи бофта ва намуна барои биопсия. он пораи гӯшт ки шояд ба назар ночиз менамояд, калиди фаҳмиши як сарнавишт аст. онро зери шишаи микроскоп мегузоранд. маҳз он ҷо дар паси шишаи тунук ҳаёти инсон варақ варақ таҳқиқ мешавад. пизишкони ташхисгар бо назардошти шакли ҳуҷайраҳо, тарзи тақсимшавӣ ва ҳамла ба бофтаҳои атроф муайян мекунанд ин саратон аст ё не ва агар ҳаст, пас он хушсифат аст ё бадсифат. марҳилаи пеш аз саратон мегузарад ва бемор дар марҳилаи дертар ки муроҷиат мекунад, инҷо аллакай бемории бадсифат пайдо мешавад. на дар ҳама ҳолатҳо, лекин метавонад ки беморӣ бадсифат шавад. озмоишгоҳи патоморфологии омосҳои одам дар маркази ҷумҳурияи илмии саратоншиносӣ ҷойгир бурда
тамоми намудҳои ташхисе ки баъд аз ҷарроҳӣ гузаронида мешавад, дур кардани аз бадани одам биоматериалҳо, ҳамаи онҳо ба ташхиси патогистологӣ гузаронида мешавад. гуфтан лозим аст ки барои муайян кардани бемории саратон на танҳо ташхиси патогистологӣ, ҳаст бор дигар намудҳои ташхис ки дар озмоишгоҳи мо гузаронида мешавад. Ин бошад ташхиси ситологӣ, ташхиси гистологӣ, ташхиси иммуногистокимиёвӣ ва ташхиси замонавии аср ки мебошад, ин генетика аст. муайян кардани омоз бо усули генетикӣ. саратони рӯдаи ғафс ва рост яке аз маъмултарин навъҳои саратон дар ҷаҳон аст. он бештар дар одамони болиғ, махсусан аз синни 45 сола боло ба мушоҳида мерасад, вале солҳои охир баъзе ҷавонон ҳам ба ин дарди бад гирифтор шуданд. сабабҳо гуногунанд: ғизои носолим, камҳаракатӣ, носу сигор, муҳити заҳролуд ва ҳатто стрессҳои тӯлонӣ метавонанд заминаро барои ин беморӣ муҳайё созанд. агар саратон ба марҳилаи пешрафта расида бошад, духтурон ба яке аз нерӯмандтарин василаҳои тиббӣ — кимиёдармонӣ рӯ меоранд. тамошобинони азиз, яке аз роҳҳои муолиҷаи бемориҳои саратон кимиёдармонӣ аст. ва ҳоло мо дар шӯъбаи кимиёдармонӣ қарор дорем. аз мутахассисони ин даргоҳ мешунавем ва мепурсем ки то куҷо ин навъи табобат метавонад ба бемории саратон нуқта гузорад ва ё сабаби муолиҷаёбии беморон гардад. ва ҳоло мо меравем ба назди табибе ки дар ин самт мутахассис ҳастанд, ба беморон кор мекунанд, таҷрибаи зиёд доранд, то тавонанд ба андешаҳои худ барои беморон роҳ нишон бидиҳанд ва бори дигар исбот кунанд ки агар бемории саратон сари вақт ба табобат, яъне машғул шаванд гирифторони ин беморӣ, метавонанд ки муолиҷа ёбанд. дар шӯъбаи кимиёдармонӣ ва ёрии паллиативӣ бо тамоми таҷҳизотҳои муосир таъмин шудааст. шӯъба ба гузарондани табобати махсуси бемориҳои саратон машғул мебошад. мутаассифона ҷомеаи ҷаҳонро саратони колоректалӣ бо ташвиш овардааст ки яке аз проблемаҳои глобалӣ ба ҳисоб меравад. хушбахтона дар ҷумҳурии имрӯз ҳамаи шароитҳои ташхисӣ ва табобатӣ муҳайё мебошад, ба монанди ташхисҳои молекулавӣ, генетикии омоз. ин ташхисҳои муосир ба мо имконият медиҳад ки табобатро дақиқ интихоб намоем, ба монанди табобатҳои иммунӣ ва таргетӣ. имрӯз дар ҷумҳурӣ табобатҳои махсусӣ барои омозҳои саратон пешбинӣ карда шудааст ки яке аз табобатҳош ин ҷарроҳӣ мебошад, дуюм табобат ин табобати нурӣ мебошад, сеюм ин табобати кимиёдармонӣ мебошад. хушбахтона имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон бемории саратон табобатҳои махсуси кимиёдармонӣ ки дар дохили худ ба назар мегирад табобатҳои иммунӣ ва таргетӣ. кимиё барои зиндагист. дар ин марҳила доруҳои махсуси зидди саратон ба бадан ворид карда мешаванд, то ҳуҷайраҳои беморро нест кунанд ва суръати афзоиши онҳоро суст намоянд. ин табобат агарчи душвор аст, вале яке аз роҳҳои асосии нигоҳ доштани умед аст. ҳар як курс ё зинаи табобат як зарба ба саратон ва як имконияти нав барои бемор аст. ҳангоми кимиёдармонӣ одам метавонад талафоти мӯи сар, хастагӣ ва дигар таъсирҳоро эҳсос кунад, вале ҳар таъсир нишонаи мубориза аст ва мубориза арзиш дорад, чун зиндагиро метавонад барқарор кунад. маводҳои доруворӣ ки бар зидди омоз имрӯз истифода мешаванд, вобаста аз ҳуҷайраҳо, намудҳои ҳуҷайраҳои омосӣ ки ба ташхисҳои замонавӣ ки имрӯз дар ҷумҳурӣ муҳайё мебошад, чӣ хеле ки гуфтем ташхисҳои генетикӣ, ташхисҳои молекулавӣ, ҳангоми гузарондани ин маводҳои доруворӣ ҳуҷайраҳои омосиро ба марг расонида таъсири зидди омосӣ мерасонанд. яке аз мақсадҳои асосии гузарондани табобатҳои кимиёдармонӣ муолиҷаи бемории саратон мебошад ва манъ кардани афзоиши ин беморӣ мебошад.
ҳар як беморӣ сабаби махсусе тавлид дорад ва агар он сабаб шинохта шавад, шояд беморӣ пешгирӣ гардад. Саратони рӯдаи росту ғафс низ истисно нест. Таомҳои пурравғанд ва хӯрокҳои тезтайёр метавонанд девори рӯдаро таҳрик диҳанд ва сабаби пайдоиши захм гарданд. истеъмоли ками сабзавот ҳам рӯдаро танбал мекунад ва дар чунин муҳит омӯзҳо осонтар сабзиш мекунанд. яке аз сабабҳои дигар камҳаракатӣ ва нишастанҳои тӯлонӣ аст. вақте ҷисм кам ҳаракат мекунад, ҳазм суст мешавад ва эҳтимоли пайдоиши омӯзҳо боло меравад. ба ин монанд омилҳои дигаре мавҷуданд ки саратонро ба вуҷуд меоранд. яке аз сабабҳои хуруҷи ин беморӣ яъне ки нагузаштани муоинаҳои махсус гардонидаи тиббӣ, яъне ки бемории саратонро махсусан барои пешгирӣ ва табобаташ ин дар марҳилаи аввал бояд ки ҳар як нафаре ки аз синни соли махсус мақсад аз синни соли 40 боло бошад, на камтар аз як маротиба дар як сол аз муоинаҳои тиббӣ, махсусан ин беморие ки мо дар борааш суҳбат дорем, яъне ки бемориҳои саратони бадсифати рӯдаи ғафс ва рӯдаи рост, аз муоинаҳои лозимаи тиббӣ, яъне ба намуди колоноскопия ё ин ки дар 2-3 маротиба як сол аз муоинаҳои томографияҳои компютерӣ ҳангоми яъне ки эҳтимолияти ҷой доштани бемории саратонӣ аз ташхисҳо бояд ҳар як шаҳрванд гузарад. инчунин нафароне лозим мебошад ки аз ин муоина гузаштанашон ин ба инобат гирифта шавад, бояд оилаҳое ки дар семияшон, яъне ки дар оилаашон ҳамин намуди бемориҳо ё аз қабили бемории саратон ҳаст, аз синни 30 сола боло бояд ки таҳти назорати табибони роҳи меъда ё рӯда, яъне ки гастроэнтерологҳо таҳти назорат буда муоинаҳои саривақтиро гузаранд. ҳангоми гузаштани муоинаҳои саривақтӣ, яъне ки ташхиси бармаҳалли бемории саратон, яъне ки табобат ва пешгирии беморӣ ба инобат гирифта мешавад. тавре табибон меафзоянд, саратони рӯда бемории пешгиришаванда аст. танҳо як ташхиси саривақтӣ, ғизои солим ва каме ҳаракат метавонад бемориро аз бадани одам дур нигоҳ дорад. саратон номи бад дорад ва шояд аз ин бадтар беэътиноӣ бошад. чун баъзеҳо нишонаҳоро мебинанд, эҳсос мекунанд, вале дар бораи ҷиддӣ будани он камтар меандешанд ва ин беморӣ бепарвоиву хомӯширо дӯст медорад, чун метавонад ба ихтиёри худ ҳаракат кунад ва ҳар куҷо ки метавонад паҳн шавад. аммо зиндагӣ аз ҳама чиз бештар арзиш дорад. ҳар нафас, ҳар як лаҳзаи бо наздикон будан арзишест ки бояд ҳифз шавад. табобати бемориё илоҷ ҳаст ва мо фақат талаб ва хоҳиш аз ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мекунем ки сари вақт аз муоинаҳои лозима гузаранд, чунки бо дастгирӣ такрорам ки бошад қайд карда мешавад ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдат президенти кишвар ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми муассисаҳои деҳотӣ тамоми шароитҳо барои гузаштани ташхисҳои лозима аллакай ҷой дорад, ки метавонанд дар маҳалли худ муроҷиат карда ташхисҳои лозимаро гузаронанд. ҳангоми лозим будан барои табобати беморон мо дар муассисаи Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ тамоми таҷҳизотҳо, тамоми ҷарроҳиҳо, тамоми табобатҳои муосир ба бемор гузаронида метавонем ва новобаста аз дараҷаҳояшон ки бошад, беморон баъди гузаштани табобатҳои лозима аз мушкилот, аз дард, аз ҳолатҳои ногувор бисёрашон хуб мешаванд. барои ҳар як нафаре ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ ва фаъолият мекунад, лозим мебояд ки ҳангоми пайдо шудани бемориҳои саратон дар марҳилаи аввал ба худи муассисаҳои вазорати тандурустӣ муроҷиат кунанд. тавсияи мо ин аст ки ҳар беморие ки мешаванд дар марҳилаи аввал муроҷиат кунанд ба худи муассисаҳои тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки мо метавонем дилхоҳ табобати лозимаро
дар худи ҷумҳурӣ иҷро кунем ва хароҷоте ки бисёр нафарони ҳастанд ба давлатҳои хориҷа мераванд, хароҷоти зиёд мекунанд, он хароҷотро дар боқимонда кору фаъолияти худашон истифода баранд. ҳаёт атоест ки сазовори нигаҳдорӣ аст. агар ҳар як нафас барои мо азиз аст, пас имрӯз бояд нисбат ба саломатии худ андеша кунем. саратон метавонад хомӯш бошад, аммо мо бояд бедор бошем. ташхиси саривақтӣ, табобати дуруст ва муҳити пурмеҳр се шоҳсутуни наҷотанд ки муборизаро бо саратон имконпазир мегардонанд. муҳаббат ба худ ва ҳаёт сабаб мешавад ки саратон шинохта ва пешгирӣ гардад. тамошобинони азиз, ин буд чанд маълумоти кӯтоҳе ки дар бораи пешгирӣ ва табобати бемориҳои саратон бароятон пешниҳод кардем. албатта онҳое ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд наҳаросанд. вақте аз андешаҳои табибон ҳам баромад ки вақте инсон мубориза мебарад, ба ояндаи худ умед дорад, фардои худро андеша мекунад, ҳеҷ беморие наметавонад ӯро мағлуб кунад. фақат иродаи қавӣ лозим, фақат сари вақт муроҷиат намудан лозим. пеш аз он ки беморӣ дар организм нишонаи худро намоиш медиҳад, ба табибон муроҷиат кунед. тамошобинони азиз, ҳадафи таҳияи барномаи мо ва баррасии ин мавзӯъ ба он хотир аст ки организми шумо солим бошад, тани шумо солим бошад ва ҳаргиз дардро набинед. то вохӯриҳои дигар дар барномаҳои телевизиони илм ва табиат.